ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, нафаре ки ба хотири харид кардани хонаҳои арзон тамошо мекунед Саудо ТВ-ра. Имрӯз 2 феврали соли 2026 сол навори хонаҳои арзон дӯстон. Номи видео хонаҳои арзонай. Чунки хонаҳои арзон бисёртар ҳастай, пешниҳодтон кам тамошо кунед. Ҳами 150, 160, 170, 200, 250 ҳам хеле нархҳои дӯстон. Иншоалло ки маъқултон мешавад, ягон татон соҳиби ягон хонаи арзон мешед. Дар видео лайк бонед, дар канал подписатсия кунед. Баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки барои реклама доред, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. худохоҳад реклама фасон карда, дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона ҳал мекунем ва ҳатто омада хидмон аз пешам навор мекунем. бачаҳо, хулоса дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. навора шурӯъ мекунем, тамошо кунем. бачаҳо, дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем, мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. эълон ба ҳама бачаку азиз, ба ҳама дахл дорад. одамое ки хонаҳотона хоҳиши кредит додан дорен, тариқи кредит, мисол 100,000, 200,000, 50,000, баъдан моҳона, 18 моҳа, хоб 24 моҳа, одамое ки хулоса хонаҳои кредит дорен, ҳамин бародар мегӯяд ки квартира дар кораи тариқи кредит аз шаҳри Душанбе дар WhatsApp занг бизанед, мегирем мегӯянд. ҳамин агар ки моҳона боша, хулоса ки ҳар моҳа супордан гирем, хеле варианти кадомитон дорен, ина дар WhatsApp занг бизанед, мо мегирем. гуфтаста бачаҳо, кадомитон дорен шанси беҳтарин, одамое ки мисол дом дорен, домфурӯшен, марама занг занед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии дуэтажа. хонаи дуэтажаи фурӯшӣ аст ки як хона дорад, бо 4 сотих замин дорад, дар кӯчаи Умари Хайём вуҷуд дорад. қарор дорад дар кӯчаи Умари Хайём. мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ дорад бачаҳо. 2 этажа, як хона, 4 сотих замин, кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Фархор. дӯстон, 180,000 сомонӣ. чӣ хел мебинен? гирду атроф маҳкам кардагӣ, оғилӣ фасон кардагӣ, барои молҳол кардан, дарвоза часпондагӣ, гирдаш семенблок гирифтагӣ. дӯстон, тайёр 180,000 нарх дорад. худохоҳад муомила мешавад. 4 сотих замин бо як фермаи 13/8 дуошиёнаҳа мега фурӯхта мешавад. дӯстон, ина занг бизанед, далши маълумот аз рӯи канали Саудо ТВ муроҷиат карда метавонед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. одамое ки аз ноҳияи Восе савхози Ангурбоғ хонаи арзон гуфтестен, 6 комнатага 14 сотих замин дорад. дӯстон азиз, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. бача азиз, ноҳияи Восе савхози Ангурбоғ, 250,000 хона тайёр барои зиндагӣ. ва далши маълумот занг бизанед. 250,000 дар WhatsApp шунахилаш 5111 муроҷиат карда метавонед. хона мега дар ҳолати хуб қарор дора, об дора, свет дора, дарахт дора, дарахтони мевадиҳанда дора, якчанд намуд, хулоса зардолу, шафтолу, сев, олуболу, дигаро, хулоса ҷош ҷои ободай. кадомитон дар корай 14 сотиха 6 комнатага 250,000. одамое ки аз Восе хонахар ҳастен, марама занг зад пурсоншен. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед,
фикротонро комментар якнем бача чизе дар кора дар коммент айсан худохад мо ҳаракат ка пешниҳодтон мекунем. дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бордоре ки аз ноҳияи Данғара хонаи арзон гуфтесен 110,000 сомонӣ. се комнатага 4 сутиха дар боғи нави ноҳияи Данғара қарор дорад. 110,000 сомонӣ дар Данғара қишлоқи Ғарғара ноҳияи Данғара боғи нав назди боғи нав шудагӣ мега 4 сотих замин дора, 3 ҳуҷрага дора. хуб савдои соз ҳам карда мешавад бача азиз. об свет мушкил надорад сон азиз. хулосаки ҳуҷҷатош 100% ҳай. занг бизанед масакнем бигириниш. нарх 110 та худохоҳад арзонтон мекунад. аз ми канали Саудо ТВ муроҷиат карда метонед. ба хотири ҳамин хонаи арзон дӯстон наворда яктаи лайк монен. агар хоҳед ки хонаҳои арзон зиёд шавад лайк монен. ҳами 80% мардум бетараф лайк намонден. як нигоҳ кунед знаки лайка мондагӣ нест, лайкора гузорен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. аз шаҳри ваҳдат бачакое ки хонаи арзон гуфтесем пас қабул кунен. хонаи назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага масоҳати 4 сотих замин дар шаҳри ваҳдат дар Кофарниҳон қарор дорад. иборат аз 3 дархона, ҳаммом, ҳоҷатхона, хуб хонаҳо хуб стяжка кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, падъабои тайёр кардагӣ, документҳо 100%, насшод нарх 285,000 бо муомила дорад. деҳаи Кофарниҳонда қарор дорад. срочнаи баъд ана ҳами ҳавлӣ яъне ки фурӯхта мешавад бо нархи 285 та худохоҳад бо муомилаи созам карда мешавад. дар аввали видео дар охири видео рақамҳои Саудо ТВ бораи қабули реклама мондагиай чизе ки дорен муроҷиат карда метонед бача азиз. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ боз дар деҳаи Кофарниҳони шаҳри ваҳдат. ин хона 220,000 сомон, 4 сотих, 2 ҳуҷра, гирдаш маҳкам, 220 та. дар рақамҳои ватсап ахириш 8008 занг зарен. хона мега қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи Кофарниҳон 4 сутиха. иборат аз 2 хона, ҳамоми дарона, срочна проект хушукадагиай, ҳавли ҳамвор, гирдаш маҳкам, дарвоза дора, падъабои хонаҳо тайёр, муомила бо карда мешавад. 220 та худохоҳад савдои беҳтаринам дорад. одамое ки мақсад хонаҳотон равон мекунен хоҳишам ҳаматон адресҳоро пиррарӯй кунен. баъдан хонаҳоро нархҳои ҳавоӣ нагзорен. баъзе апашкоя ҳастае ки бовар кунед дар Русия кор мекунем. мега 10 солай ҳеҷ не ки як 4 сотих замин бигирем. ҳаст бордорае ки мисол мега 10 солай бехонаем. хулоса дӯстон ҳама тарафа фикр кунем хубай. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восеъ 6 сотих 4 ҳуҷра дар Гулшанободи ноҳияи Восеъ қарор дорад. 190,000 сомон нарх дорад. худохоҳад бо муомила карда мешавад. ассалому алайкум. мардум мега хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ иборат аз 4 ҳуҷра ва 6 сотих замин дар Восеъ Гулшанобод қарор дорад. 190,000 чор тараф маҳкам кардагӣ. хай бо далши маълумот занг зад пурсон шуд бачакои азиз. хона мега пашти 70-80% тайёр кардагӣ. иншоалло ки кадомитон мегирем муомилаи созам карда мешавад. ҳамин Гулшанобод ноҳияи Восеъ далши маълумот занг зад пурсон шен. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 6 сотих замин шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрезда қарор дорад. 295,000 сомон. ремонт кардагӣ, дарахтои мевадиҳанда дорад. дӯстон азиз гирдаш маҳкам. барои зиндагӣ кардан ҳами 90-95% тайёр дӯстон. ҳами кадомитон ки мегирен даромада зиндагӣ мекунед. ассалому алайкум мардум. фурӯшӣ дар Уртабуз, Ганҷрез.
6 сотиха се хонага калидор дора, подвал дора, зиндагӣ карда мешавад. Тирезаҳош пластика, об дорад, свет дорад, ҳуҷҷатҳошам ҳастай. Хона аз қадди роҳ мегӯяд дур нестай. Нашуд нарх 295 та муомилаи соз карда мешавад. Занг зада пурсончидан бачаҳои азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 85 000 сомон нарх дорад. шашум насос, ноҳияи Хӯросон, дуҳуҷрага, 5 сотих замин. ана ҳамин ҳолат кардагӣ 85 та савдо мешавад, муомилаи соз дорад. Срочна пулдаркор дар наздикии хона об ҳаст, мағоза ҳаст. хона ҳуҷҷат дорад. бо ягон мошин адишам мешавад. семичкахӯро мегӯяд занг назанен, илтимос беҳуда нороҳат накунед, чунки арзон гуфта ҳамин ҳама занг мезанад. мегӯяд якчанд бор мақсад ки эълонда мондем, ҳама занг мезанад, пулдору бепул занг мезанад. мақсад ки хона куҷоро бошад, чӣ хел бошад, арзона. чизе ки ҳаст гуфтестем бачаҳо. об ҳастай, мағоза ҳастай, ҳуҷҷат дорад, адиши ба ягон мошин. конкретни харидор занг занед. ноҳияи Хӯросон. ана ҳамин ҳолат 85 000 сомонӣ муроҷиат карда метавонед. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ҳамин ҳолат қарор дорад. дар ҳолати коробка якхонагаҳаи 51 квадратни метр. метавонед перегородка кунед. 11 этаж, 51 квадрат, ноҳияи Фидосӣ, шаҳри Душанбе, 270 000 сомонӣ нарх дорад. 47 26 ахири ватсапи соҳибхонаҳай аз умми канали мо муроҷиат карда метавонед. хуб, далчи маълумот дӯстон бигирен. метавонед бигирен бо хитон далчи кор кунед. тиреза мечаспонен, дар мечаспонен. баъдан бо чӣ шкатур, шпаклёвка, абои хулоса 270 та да ана ҳамин ҳолат мета. иншоалло ки кадом метавонед бигирен, далчи корш мекунед. дӯстон, мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 278 000 сомон нарх дорад. дар якум этажае. соколни нест, якум этаж ба дуюм этаж мешавад ку. хуб, дуҳуҷрага квартира дар якум этаж бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар сеюм микрорайона шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. 278 000. иншоалло ки муомилаи соз карда мешавад. занг мезанед. хонаҳо ремонт кардагӣ тайёр. ду хонаи фасон замонавӣ, зур беҳтарин, ҳама тарафа қонуну қоидааш қатъӣ. кадомитон мегирен, даромада зиндагиро сар мекунед. ванна дора, ҳоҷатхона дора, адени кухни дора, баня дора. сон азиз, далши занг зад пурсон шед. чизе буд ёфтем, хоҳиш кардем, роӣ кардем, ҳаракат кард, навор кардем. навор тамом шид. баъдан дӯстон барои қабули реклама чизе боша роӣ кунед, рекламаш карда фурӯшта мегзорем. зиндаву сарваланд бошад. равмат ки Саудо ТВ-ро ҳар рӯза тамошо мекунем бачаҳо.